هرگز از یاد من آن سرو خرامان نرود. هرگزم مری تو از لال دل و جان نرود. هرگز از یاد من آن سرو خرامان نرود. هرگزم مری تو از لال دل و جان نرود. آنچنان مری تو هم در دل و جان جای گیری. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои соев. имрӯз мехостам як қиссаи пешкашто мегардонам ки хеле қиссаи аҷоиб аст. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва убур нашавед. фикри худтона дар зери навор нависед. агар шумо ба ватан сафар карданӣ бошед, марҳамат номрое ки дар болои экран мемонам дар телефонатон сахранид карда гирен, то ки барои дарёфти билети арзон. инак шурӯъ мекунем ба хондани қиссаро гӯш кунем. қиссаҳои зиндагӣ. ишқи шаҳри мардум. ясмина аз рӯзе фаҳмид ки пайрав ба ватан сафар дораду модараш ӯро тӯю тамошо карда зан медиҳад. қалбаш беқарор шуда дар танҳоӣ зор мегирист. ин чӣ тақдири сахте буд ки ясминаи зебову зиндадилро пайгирӣ намуд. агар пайрав зан гирад, дигар гашта ба русия намеояд. ман бошам бе ӯ лаҳзае зистан наметавонам. чӣ бояд кард? ясмина шаби охирини зиндагиашон то субҳ хоб нарафт. дар кунҷи хона нишаста хомӯшу бесадо мегирист. ба ёди он рӯзҳое дар шаҳри Москав беғаразона гузаштаашон. худоё, чӣ кор кунам? магар зандорӣ барои 4 сол аст? наход ки зан ҳамчун бозича бошад. охир замоне ман ҳам орзуву ҳавас доштам. ясмина ба чеҳраи бепарвоёнаи пайрав нигариста якбора аламаш меомад. эҳ пайрав, ман гумон доштам ки ту ҳам маро мисли ягонатарин шахс дӯстам медорӣ. аз куҷо медонам ки болини никоҳ фақат барои 4 сол будааст. зани времени гуфтӣ ту маро имрӯз. пайрав бепарво масти хоб буд. субҳи саҳар соати 10 сафар дошт ба ватан. рӯзи тӯяш ҳам муайян шуда буд. арӯс духтари холааш буд ки модару падари интихоб карда буданд. пайрав пеш аз чипта хариданаш ба ясмина гуфт ки аз ватан занг заданд. ба ӯ гапи ҷиддӣ доранд. чӣ шуд? медонӣ, маро зан медиҳанд. ман илоҷ надорам. маро бифаҳм ва дигар маро суроғ накун. чӣ тавр? магар ман зани никоҳии ту нестам? ҳастӣ, аммо ман ки рафтам, дигар омада наметавонам. хайр, агар ту маро дӯст дорӣ, пас маро ҳамроҳат бубар. бисёр мардҳо дузанагӣ мекунанд. ман мутобиқам мешавам ки ба ту зани дуюм шавам. намешавад. духтари хола ҳам ҳанӯз дар мактаб мехонд ки ман ӯро хуш карда будам, яъне дӯст медорам. бале, ман чӣ? ту зани муваққатӣ будӣ. ману ту дар фурудгоҳ хайрухуш мекунем. роҳи ту дигар асту роҳи ман дигар. медонӣ, ман ба ту як хушхабар доштам, вале афсӯс шуд акнун. ошиқӣ ҳама дурӯғ аст. ман барои ҳаромкорӣ накарданам ин ҷо зан гирифта будам. он ҳама ваъдаву қасамҳо куҷо рафт? бас дигар ба ман сафсата нагӯ. ясмина дид ки ягон суханаш ба пайрав таъсир намекунад. хомӯш шуд. ин лаҳзаҳо
аз ҳаё ҷону рашки зиёд мехост ки худашро аз айвони ошиёнаи шашум ба замин партояд, аммо аз худкушӣ метарсид. мемурам, ҳаром дар он дунё дузахӣ мешавам. худоё имонам де, то фикри ноҷо накунам. ишқи шаҳри мардум ин қадар сахт будааст. дар ин шаҳри танҳоӣ ду дили ташна якдигарро меёбанду гумон мекунанд ки дигар муниси ғамхори ба якдигар надоранд. аммо афсӯс, ин ҳама ба гуфти рӯзҳо илюзияи холӣ аз ту халос. барои Ясмина сухани охирони пайрав ки ту зани муваққатӣ ҳастӣ гуфт сахт аламовар буд. Ясмина 4 сол пештар тавассути интернет бо пайрав шинос шуда буд. ӯ дар хонаи тағояш ба воя расида ғайри момаи пиру тағояш касе надошт. баъди мурдани тағояш янгааш ӯро чашми дидан накард. Ясмина дар беморхонаи деҳа ба ҳайси фарош кор мекард. сину солаш ба 27 расида ҳанӯзам шавҳар набаромада буд. дар деҳа бошад, бо ин сину сол дигар духтарони бешавҳар набуданд. вақте ки пайрави 24-сола ӯро барои издивоҷ кардан таклиф карда ва пули чиптаашро фиристод, Ясминаи зудбовар бе ягон фикру роҳи Русияро пеш гирифт. пайрав ӯро бо никоҳи мусалмонӣ зан карду ҳарду дар як хонаи иҷора танҳо зиндагӣ мекарданд. барои пайрав Ясмина танҳо барои вақтгузарониаш лозим бошад. барои Ясмина пайрав бошад аввалину охирин марди зиндагиаш буд. Ясмина дар ин ҷо низ дар як мағоза ба фарошӣ машғул шуд. пайрав бошад дар як завод ба ҳайси усто кор мекард. пули гирифтаашонро ҷамъ карда ба ватан мефиристоданд. Ясмина бошад ҳаққи хонаи иҷораро медод, аммо боре аҳам дар ин бора аз шавҳараш шикоят намекард, чунки бо тамоми ҳастияш пайравро дӯст медошт. 2 рӯз пештар дилаш беҳузур шуду ба духтур занона рафт. духтур баъди ташхис гуфт ки Ясмина дар моҳи 4-уми ҳомиладорӣ қарор дорад. аммо пайрав ҳатто напурсид ки Ясмина чӣ хушхабар дорад. Ясмина то субҳ ба худ гап заду гирист. сипас либосҳои пайравро дар змол карда барояш ширини дӯстдоштаашро пухт. ҳангоми гусел карданаш аз пайрав пурсид ки ҳоло ҳам ба ҳамон фикрат истодаӣ? бале Ясмина, маро фаҳм, холаам одами бадҷаҳл аст. агар фаҳмад ки ман ин ҷо зан дорам, духтарашро ҳаргиз ба ман намедиҳад. ману ту дар фурудгоҳ ҷудо мешавем. ту тамоман омаданӣ нестӣ ба Русия? Не, ба дилам зад кори вазнини муҳоҷират. ту ҳам бахти худатро ёб. охир бахти ман туӣ. боз сар кардӣ. ошиқӣ дурӯғ аст. Ясмина гирьякунон пайравро сахт ва бо меҳр ба оғӯш гирифт. ту гуфт, дилам гувоҳӣ медиҳад ки дигар туро ҳаргиз намебинам, аммо дер шуд. хайр, ҳамин ҷо биё хайрухуш кунем. паноҳат ба худо. дидор дар қиёмат. пайрав рафт, аммо гӯё қалби сӯхтаи Ясминаро бо худаш бурд. дар ватан Ясмина дигар дилкашоле надошт. бибии пираш буд ки ӯ ҳам чанд моҳ пештаре вафот кард. ягона умеди орзуяш ишқи пайрав буд. акнун ӯ ҳам рафт. нишонаи пайрав дар батнаш ягона шодиву хурсандиаш маҳсуб меёфт. оҳи сарде аз дили пурдард кашиду маро сӯзонди пайрав. рӯзе худо туро дар оташи пушаймонӣ хоҳад сӯзонид. пайрав ба ватан рафт. аз пайи тараддуди тӯй шуданд. дар атрофи номи духтари холааш гапу гапчаи зиёд буд.
аммо ин ҳама овозаҳоро пайрав намедонист. аз синни наврасӣ ошиқи шайдои ӯ буд. духтари холааш дар ҳусну ҷамол беҳамто буд. баъди вохӯрӣ пайрав хобу хаёлашро гум карда буд. ба ёдаш тамоман ҳамсаре ки дар шаҳри Москав партофтааш намеомад. тақдири Ясмина ӯро ба ташвиш намеовард. тахмина духтари тарнози ягонаи холааш бо дидани пайрави қадбаланди бозувон паҳлавонаш тамоман худро гум накард. ҳарчанд ки замоне ӯ ҳам пинҳонӣ ошиқи писари холааш шуда буд. дар муддати ин 4 сол тахмина бо ҷавонҳои зиёде шинос шуда аллакай иффати духтариашро аз даст дода буд. аммо ба назди духтури ноҳия рафта зорӣ кард ки рӯзи тӯи ӯро ба воситаи ҷарроҳӣ иффаташро барқарор намояд. пайрав бехабар аз макри духтари хола хурсанду мамнӯъ интизори шаби восил буд. арӯсу домодро танҳо гузоштанд. тахмина нағмаҳое мекард ки пайравро дар ҳайрат монд. ин духтари холаи ман деҳотӣ аст, аммо пайрав аз макру найрангии духтари хола бехабар монду онҳо зану шавҳар шуданд. дере нагузашта шиками дамидаи тахмина намоён гашт. пайрав ҳайрон шуд. аз модар пурсон шуд ки очаҷон, ин келинат чандмоҳа ҳомила аст. охир зиндагии оилавии моро ҳамагӣ 2 моҳ шудааст. ту халос. бачаи сода, келинам худаш бузбалача. табрик, бачадор мешавӣ. пайрав хост ки бо ҳамроҳи ҳамсараш ба духтурони занонаи деҳа раванд. аммо тахмина айёрона гуфт ки бо ҳамроҳи модаршӯяш меравад. вақте ки ба модаршӯяш иқрор шуда гуфт ки кӯдак аз дигар мард аст. холааш девона шуд. холаҷон, илтимос маро бубахшед. охир ҳаёти писарамро сӯзондӣ. холаҷон, биёед ин кӯдакро исқотӣ ҳамла мекунем. ба пайрав чӣ мегӯем? ман илоҷашро меёбам. тахмина баъди нӯшидани доруи зидди тифл додаи духтур муддати 3 рӯз азоб кашиду рангу рӯяш сабсафед гардид. ба зур гап мезад. рӯзи 4-ум тифл аз баданаш ҷудо шуда афтид, аммо хунравиаш қатъ намегардид. ба духтур бурданд тахминаро, вале вақт аз даст рафта буд. дар беморхона тахмина пушаймону зор рӯи дастони модаршӯяш ҷон доду аз ӯ зорӣ кард ки ин шармандагиашро ба касе ифшо насозад. пайрав баъди марги тахмина ҳеҷ ба худ намеомад. гоҳ-гоҳ Ясминаро ёд карда аз дил мегузаронд ки шояд оҳи Ясмина гирифту ӯ хушбахт нашуд. баъди маъракаи чили ҳамсарашро додан, ӯ ба Русия парвоз кард. дари утоқи хонаашонро Ясмина кушод. пайрав ба тифли гирёни дасти Ясмина нигариста пурсид: ин кӯдак аз куҷост? аз ишқи шаҳри мардум. чаро омадӣ? оҳи ту гирифт. занам мурд. боз зан мегирифтӣ. не, бас аст акнун. кӯдакро ба ман деҳ. Ясмина ҳоло бо пайрав хушбахт асту ин қиссаи ҳаётиашро ба ман нақл карда гуфт ки рӯи коғаз биёрам, то барои баъзе мардҳои булҳавас намунаи ибрат шавад. боқӣ худо ҳофиз. раҳмат дӯстони азиз ки ин навори моро, ин қиссаи хеле аҷоиби моро то охираш гӯш кардед. бори дигар аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки фикротона дар зери навор нависен, лайк монен ва обуна шавен, шабакаи моро дастгирӣ кунен то наворҳои дигар. худо нигҳбонтон.